салом ба ҳама подписчикҳо, ба ҳама тамошобинои шабакаи мо. Рости гап, ҳамватанои азиз, ман аз яхе нимхели шумо рости гап ранҷидагӣ ҳастам. ҳамаи хизматҳо, ҳамаи видеое ки ман барои шумо баҳри болидагии шумо мекунам, на я лайк аст, на подписатсия мекунед шумо, на реклама мекунед видеои моя. як ягон бародаро рости аз ин видео кардану аз ин реклама карданои ман ягон дирам, ягон доллар ютуб ба мо пул намедиҳад. мо якҷоя ин ватана рости гап реклама мекунему, таърифу тарғиб мекунем дар сомонаҳои интернетӣ, якҷоя мекунем. барои ҳамаи дӯстои азиз баҳри болидагии мо барои ҳамаи видеое ки мо кардем дар ҳамаи шабака қариб 100 видео кардем. барои ҳамин дӯстони азиз бия якҷоя як лайку яктаи дил дар таги видеоҳо мемонем, то ки видеоҳо ба ҷаҳониён фаҳм шаваю, тоҷикистони мо реклама шавад. бо суханҳои хуб, бо комментарияҳои хуб мо метонем ки ина ҳамин ҷойҳои зебои ватани худа дар назари тамоми тамошобиное ки аз дигар мамлакатҳо видеои моя мебинанд, дар назари уно ватани худа реклама кунем бо якҷоягӣ. бо як кас, бо ду кас намешавад бародаро. ҳама кор дар якҷоягӣ, дар ҳамон вақте ки мешавад ки мо иттифоқ бошем. барои ҳамин дӯстои азиз, ҳамин видеое ки шумо тамошо мекунем, яктоги лайк монем. мо соҳиби ягон дирам пул намешавем. он касое ки метарсанд, фикр мекунанд ки мо бой мешем аз ин видеоҳо, аз ин шабака, мо на бародарои азиз, мо ба ин видео кардану ба ин чиз ягон дирам ютуб дига пул наметиҳад ба ягон рускоязични аудитория. он касое ки мо аз Россия тамошо мекунанд, аз Тоҷикистону аз дигар кишварҳои Осиёи Миёна, ютуб ягон дирам пул намедиҳад. ин аз хотиртон набурояд бародаро. ба ҳамон хотир барои пешравии миллатмон, барои пешравии фарзандако, ҷияно, ҳамсояҳо, бародаро, барои пешравии навин миллат бояд якдигара дастгирӣ кунем бародаро. шумо комментарияҳода яктаи дил, яктаги лайк ба хотири ободии ватан монен. иншоалло ки ҳам видеоҳо ба дигар миллатҳо ҳам паҳн мешавад, онҳо ҳам ин зебогиҳои кишвари моя дида ба ҳамин ватан мебиёянд ва боз барои пешравии ватани мо каме ҳам бошад як пешравӣ мешавад. хуб, саломату сарбаланд бошед. агар ягон кас аз мо ранҷида бошад, узр мепурсам бародаро.